барфбориҳои чанд рӯзи охир боис гардид ки дар баробари банд гардидани ҳаракати нақлиёти автомобилӣ аз маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хурух дар қиттаҳои алоҳидаи шоҳроҳи байналмилалӣ ҳамчунин ба осеб гирифтани манзилҳои истиқоматии сокинони вилоят гардад. Санаи 7 марти соли 2022 дар ҷамоати деҳоти Қурбоншоҳ Гадолиеви ноҳияи Рошқала бинобар фаромадани тармай калон маҷрои дарёи Рошқала банд гардида, дар натиҷа ду хонаи истиқоматии сокинони деҳаи Шод пурра хароб гардида ба хоҷагиҳои деҳа талафоти молӣ расонда шуд. Аз рӯи иттилои раиси ҷамоати деҳоти Қурбоншоҳ Гадолиеви ноҳияи Рошқала Латипов Муқим таърихи 7 март тақрибан соати 2:05 бар асари фаромадани тармаки наздики 250 метр дарозӣ дошт, давоми 3 соат маҷрои дарёи Рошқала банд гардида ба ин васила роҳи маҳаллӣ баста шуд. қайд гардид ки дар ин макон ҳамасола бар асари боришоти барф ва фуромадани тарма ба мушоҳида мерасад, аммо боре ҳам чунин вазъият ба маҳкам гардидани маҷрои дарё ва зери об мондани манзилҳои истиқомативу банд шудани роҳи асосӣ самти шаҳри Хуруғ нагардидааст. барои бартарафкунии оқибатҳои рухдода сари вақт техникаи муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ҳудуди вилоят, гурӯҳи ҷустуҷӯии наҷотдиҳии агентии Оғохон оид ба макони зист ва кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ҷои ҳодиса сафарбар гардида дар ҳамдастӣ бо сокинони маҳаллӣ корҳои бартарафсозии оқибати офати табииро ба роҳ гузоштанд. бояд гуфт ки хушбахтона дар ин офати табиӣ хисороти ҷонӣ ба қайд гирифта нашуда, танҳо ду манзилҳои истиқоматии мутааллиқ ба Кабиров Зариншоҳ ва Кабиров Ноёбшоҳ пурра нобуд гардида, айни замон оилаҳои аз офати табиӣ зарардида бо ҷои зисти муваққатӣ бо ташаббуси раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъмин гардиданд. аз рӯи иттилои раиси ҷамоати деҳоти Қурбоншоҳ Гадолиеви ноҳияи Рошқала Муқим Латипов дар пай фуромадани тарма дар баробари ашёи рӯзгордорӣ ҳамчунин чорвои майда ва шохдори калони як хоҷагӣ низ нобуд шудааст. раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ барои дар муҳлати муайян гардида бартараф намудани хисороти ба амал омада ба масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи вилоят ва аъзоёни ситоди байниидоравии ҳолатҳои фавқулода дастуру супоришҳои мушаххас дод.